Салом алейкум, Исмоилҷон. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва Куҷо меравадӣ? 17 оила тарафи ноҳияи Ваҳдат, шаҳри Ваҳдат, тарафи Ромид, Симига ам тараф. Худои меҳрубон хайртона қабул кунад бародар азиз Барои ки гурӯҳи ҳамеша. дасти хайр дуогӯ бошед. Салом алейкум дӯстони азиз. Чанд оила касб даст? 18, 19, 20, 21, 27, 23 оила. 23 оила ровун аҳли гурӯҳ. Бародари азиз гӯш кун. Ҳами деюна мумкин. Шумо чӣ қасди ман мекунед? Зиндагӣ надорем шумо бирен айпай зиндагӣ кунед. Як кас бошад, ду кас бошад. Ина бояд деюнаи дигар. Билдири дигар. Я билдири дигар. 6 оила тарафи ноҳияи Синод, маҳаллаи Зарафшон. Салом аҳли гурӯҳ, инаи мошини дигар ноҳияи Ёвон мерава 5 оила. Акай Суро, худо хоҳад ҷо мерава? иншоалло ҳисор мерава. Ҳисор? оилаҳои ноҳам ҳисорам воҳида бояд барем чи кам додану ширин оли 13 та дига будем 13 та дига. Хай худои меҳрубон ҳоли вақт аст. Иншоалло. Иншоалло. Ризқи инсон аст. парвардигори раҳмати калон ки монамиё мада ба мошинои худ чон мебарад. о ҳам мошини хидмат мебарам ҳам мегирам мебарам. Маладес. Логу бош. Меган я шогирди дигар дори роста? Тома ҳам шогирда? устод ма шогирд гирифтагӣ Инами? ма шогирди Нехира чӣ корай вообще? Инами Исмоил тоҷик ҳамеша дар бари мардуми ниёзманд Россия биравад, дар бари муҳоҷирони Тоҷикистон бияд, дар бари модарони танҳо ятимоай. ҳазор раҳмат Исмоилҷон ки вақти қимати худтона як гада кор доред медонам дар хонат хайку маъфи байни худмон неки бо миёй вақта сарф мекунед. Худои меҳрубон мукофотша насиб кунад брат. О иншоалло. худо хоҳад ин дафъа барои 240 оилаи дигар аст. фақат дуогӯ бошед иншоалло раҳмон. Молодец. Молодец. Хурдтарин хайрхоҳи мо дар гурӯҳи дасти хайр. Худокора